Чанди ака? 65 сум. Нарай мода? На. 65 сомон заргӯш. И великана ё? Не, маҳаллия. Ай маҳаллия 65 сомонш мега. Кумонш акада инҷа? 65 сомон. И мирғ чи? 80 сомон ака. Чучкакош қати 80 сомон. Чучкакош қати 80 сомон. Ё чандиян акай заргӯшо? 50 сом, 60 сом, 20 бат. Ака YouTube дай пакеша. 50 60. И калон чанда? 60. 60 сомон, 60 сомон калонаш. Чанд кай ака? Не, шумо чанд чӣ мегед? 85. 85. И мокиёна чи? 75. Мокиён 75, хурӯз 85. Ина заргӯшо. Ё ҳамаш великана нака? Амир! Ё заргӯшо ҳамаш великана? Великана дорам, пасор дорам ака. Великан ини калонш великана ё? Не бо бачаша ине. Ин бачаша. Ё чандиш нен майдор чанд я калон чанд я чихелан ё? Ай 40 сима ака то 200 сима. Ай 40 сима сар мешавад то 200 сомонара. Не великанаш 200 сомона. Нарай. 15 сима хона дорам. На ягон ти хона дорам, хона 40 сима то 200 сомонара. 35. Иса. 130 сомонӣ мегирад. 130 сомонӣ. Мурғовия на? Афғонӣ шавад. Мурғови афғонӣ 30 сомонӣ савдо шудем. Ой, ду моҳа нашуда. Ду моҳа шуда. 30 сомонӣ савдо шудем. Ош чанди бошам? Ҳиндуко. Ҳиндуко. 70 сомонӣ. Ҳиндуко 70 сомонӣ. Ин мурғо чи ака? Мурғо 100 сомонӣ. Фотима Зуҳро. Фотима Зуҳро машоалло. Ҳар чи ягона? Ая тухм бурмадаган. Ҳардуш ая тухм бурмадаган бародаро. Иш қатъи иш. Не дакан. Чанда ҷой шидаш? 100 сомон ҷой шид. 100 сомон. Не дакана. Дакани тоза. 65. Ин мурғо чандиян ака? Не, абду дар 100 сом. Ин хурӯза чанда? Кадом? 100 сомон. Иёши мокино? Иш 75 70 гуфтастам. Иш калон калон. И сафед не таҷат шои пашмако аст. Дакана 250 сомон мегӯям. Ин дакани тоза ё? Дакани тоза 250 сомон. Ира чанд каи? Ира 170 сомон мегӯям. Ирам дакана ё? Дакана 170. Ама ҷанги кардия ки? Бозор рафтам. Ина 150 сомон мегӯям. Амира фурӯши мебахад. 150 сомон. 100% дар пули ҳамин хурӯз як буқа мегирад. 150 сомон. Не ғозора ҳар киша 400 сомон мегирад. Нармода на? Иш нарай калонаш майдакиш мода. Ҳар диша 400 сомон. Нармода. Ин заргӯшор чанди ки? Ие бғиза? Иш бғиза 80 сом, иёши 70. Ё простой ана? Заргӯшои простой. Иш чи яка? Ё ҳашт нарана? 65 сомонӣ нароша 65. Ина мурғовиёра 55 мега. 55 мега да 40 надуҷа. 55 сомонӣ шуда. Нармодан ака? Нармодан. Заргушор чанд ки ака? 60 сомон. Бародаро 60 сомон. Ё простоя не, тари великан нестам. И великан чанд ай? Не, мақсад харидиш ё чанд? 100 сомон харидагиш ай. Великан. О. 100 сомон харидасташ. Нарх наво да бозори Уялӣ. Мегазае, ё? Даста мемони мегаза. Не, даст не, лимчиро мегаза. Даст. Япончора 140 сум мега. И 40 сум ё? Уши 50 сум. Мокшонаш 50 сум, хрузаш 40 сум. И чучкаҳо қати 100 сум ё қати. Чанд кай? Сасарка 100 сомон. Нара ё мода? Нар? Модаш ӯ бо калонтар назар ба ё нараш? Модаш калона ё нара? Акай хруза чанд ки? Акаҷон хруза чанд кай? Хруз чанд ай? Хруз 75. 75. Ин мокиюно чандиянд? Мокиюно 70. Мокиюно 70. Майдош 50. Майдош 50 30 ҳар хелаи. Ина бародаро гӯспандои оптом. Ё ҳамаш қишқоран? Ҳамаш қишқоран. Ё ҳамаш қишқоран. 1200 гуфтед? 1200 сомонӣ шудиган. Ҳамаша 1200 беҳад қишқорои мақсад фарқи. На ҷони. 1200 сомонӣ шудиган. Қишқороро бинед. Дар гӯшошон тари задаги. Ина бародаро гови ҷӯшо гусалаш да ӯ пара да пеш мошин бастагиай. Нарх қати гусалаш 9000 мега. Бозор чанд чикар ака? Бозорда 7000 канда 7000 додагиш нест. Бистунаш 9000 сомонш мега. Ай 9000 сомон бо савдо мешава? Бо савдо мешава ай 9000 сомон. На бародаро гови ҷӯшо гусалашай. Нархша чанд кай? 8000, 8000 сомонш мега. И бозор чанд чика? Бозорда 6500 чика аган надодагиша бародаро. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо қати гусалаша, гусалашро дар пеши мошин бастагиай. Нархша чанд кай? 8500 гусалаш қати мега. Бе гусала 6500 бародаро. 9 литр, 8 литр, 8 9 литр шир дора бародаро. Бе гусалаш 8, эй, бе гусала 6500. Гусала қати 8500 сомон. Ина бародаро бақа 5,5 ҳазор сомонш. 5,5 гуфтӣ? 5,5 ҳазор сомонш мега. Бо ака. 5,5 ҳазор сомонш мега. Савдо мешавад. Бозорда 4500 шикан додагиш нест. 5,5 ҳазор сомонш мега. Номерои телефона. Биё, номерои телефона чанда? 4 8. 4 8 номерои телефонш, бародаро, 4 8 38. 38. 286. 286. Занг занед, ина бо савдо мешава. Ай 5,5 ҳазора, ай панҷ бо яктига дория, дута дора, ина якта, яктига дар хонаша. Ай 5,5 ҳазор сомон бо савдо меша, занг занед. Ина бародаро, буқа ин нақша чанд ка яка? Ака, нархи чанда? 5 ҳазорш мегӯянд, дар 4500 намечӯрад. 5 ҳазорш мегӯянд. 5044 дана доса ина. Дар 44 надодаист ина, бародаро. Шояд ягонта мол дорам, камина. Буқаи хуб. Бародара илтимос. Буқа, бародаро, ира чанд ка яка нархша? 7000 сомонш мегӯяд. Бозор чанд чика? Бозорда 6500 чикан, додагиш нест. Нархиш 7000 сомон. Хай, фарби соз. Бародаро, буқҳои фурӯшӣ чанд чикаи зарда? 5800 сомонш мегӯянд. 5800 савдо мешавад. И бозор чанд чика? 5500 бозор кардагиша, додагиш нест. Бо ҳам бо шумо мебинед. Сиёҳ, бародаро, их чанд харида? Чанд? 5000 сомон ира харидагиам, бародаро. 5000 сомон. Бародаро, бузург фурӯшӣ нархош чандиам? Ҳардуш 800 сомонӣ шунида. Ҳардуша, сфечани, сияҳшани, 800 сомонӣ. И бозор чанд чиқар? Бозор ҳафт, шашиним ҳафт. 650, 700 бозор кайсан, додагиш нест. Дақиқа. Чанди шукаягия ё чандия? Ё ҳафт, шаш, шашним. Шаш, шашним. Мақсадоли қабоқидагирам нестанд. Бародаро, гӯспандои фурӯшӣ. Qancha? Keling, opa. Savdo narxi kam bo'ladi. 1500 сомон. Opa, бо савдо мешавад. Yetishkalasizlar. И бозор чанд шука? 1200, 1300 бозор кардааст. Bozorga kirishda qo'rqaman. Ина, бародаро, гӯспанди модаҳай фурӯшӣ, боғаз будаст, бародаро. Бо нақша чанд каи? 18 гуфтум, савдо мешавад. 1800 сомонш мега нархша. 1800 сомон. Бозор чанд чика? Бозор 11, 12. Бозорда 1100, 1200 кайса. Додагиш нест. 1100, 1200 надодаст.